саломи худро мерасонам барои тамошобинони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Тажлайф. Бо шумоён ман ҳастам Матин Муҳиддинов ва чӣ хеле ки шумо худатон шоҳид гашта истодаед, риши ман боз ҳам рӯз ба рӯз баландтар шуда истодааст. Ва шумо дар комментариё бинависед ки мо онро каме кӯтоҳ бикунем ё ин ки умуман нарасем. Ҳамааш аз шумоён вобаста аст. Тамошобинони азиз, рафтем. тамошобинони азиз, шумо дар назди ман ҳамеша ягон қутичаро мебинед ва мо бошем бо ҳамроҳи шумо онро кушода мебинем ки дар дохилаш чӣ аст ва ман бошам фикрҳои худамро нисбати он барои шумоён баён мекунам ва дар охир бошад ба шумо тавсия медиҳам ки онро харед ё ин ки нахаред. Имрӯз бошад дар назди ман ин қутича қарор дорад ва ман бошам онро аз AliExpress харидорӣ намудам. Он нафароне ки дар шабакаи Тажлайф обуна ҳастанд ва барномаҳои пештари моро дидагӣ ҳастанд, онҳо медонанд ки AliExpress чист ва чӣ гуна аз он ҷо харидорӣ бояд кард. Ман барои шумо то ҳатто гуфтагӣ будам ки дар AliExpress разделе ҳаст ки вақте ки мо аз он ҷо ягон чиз харидорӣ намоем, он чиз ба мо зудтар омада мерасад, чунки ин мағозаҳо дар Русия қарор доранд ва аз ҳамин сабаб барои мо тезтар оварда мерасанд вақте ки мо ҳам дар Русия зиндагӣ кунем. Ин чизро бошад ман аз AliExpress аз ҳамон раздели Tmall харидорӣ намудам, яъне мағоза дар Русия қарор дошт ва инро бошад ба ман дар давоми 5 рӯз оварда расонданд. Бинандагони азиз, яъне ки худатон бубинед ки ман онро рӯзи 20 харидорӣ намудам ва рӯзи 25 бошад ин қутича аллакай дар дасти ман аст. Дар дохили вай чӣ аст шумо мегӯед? Дар дохили ин қутича рости гап дар забони тоҷикӣ то ҳол онро тарҷума накардаанд ва мо бошем яке аз аввалин одамоне мешавем ки ин калимаро ба забони тоҷикӣ тарҷума мекунем. Бинандагони азиз, ва кӯмак мерасонем барои олимони забондони тоҷик. Бинандагони азиз, номи инро дар забони англисӣ Power Bank мегӯянд, дар забони русӣ бошад внешний аккумулятор ва ба забони тоҷикӣ бошад мо бо ҳамроҳи шумо онро ҳамчун як қувватдиҳандаи беруна ном мебарем. Агар шумо фикрҳои худатонро дошта бошед, дар комментариё бинависед ки шумо внешний аккумуляторро яъне Power Bankро чӣ гуна ном мебаред. Бинандагони азиз, ҳамчун ҳар вақта мо қайчиро мегирем ва кӯшиш мекунем ки кушода бубинем. Бинандагони азиз, мо оғоз мекунем аз қисми болояш. чӣ хеле ки ман ба шумо сараввал гуфтагӣ будам, ман онро аз Русия харидорӣ намудам ва худи ман бошам дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорам. Агар аз Москав равон карда бошанд, пас дар давоми 5 рӯз ба ман омада расид. Агар шумо дар ягон шаҳри дуртари Русия қарор дошта бошед, масалан дар ягон шаҳрҳои дур, Челябинск ё ин ки дигару дигар шаҳрҳои дур, пас ба шумо шояд каме дертар 5 рӯз наву умуман 8 ё ин ки 9 рӯз омада расад. ин ба фикри ман беҳтар аст нисбати оне ки масалан аз Хитой харидорӣ мекунем, дар давоми 20 ё ин ки 30 рӯз ба мо омада мерасад. аз ҳамин сабаб бинандагони азиз, ба ин чиз аҳамият диҳед вақте ки шумо агар аз AliExpress ягон чизро харидорӣ мекунед. мо онро кушодем ва ҳоло бошад мебинем ки дар дохилаш чӣ қарор дорад. Бинандагони азиз, дар дохили ин як коғазча ва мо ҳоло мебинем ки ин коғазча чӣ аст. ин коғазча ҳар хел имзову печат дорад ва сертификат гарантия, заявления барои баргардондан. Бинандагони азиз, чунинро ман бори аввал мебинам. яъне заявлениyaи холӣ, бланкаи холӣ қарор дорад ки дар он ҳеҷ чиз навишта нашудааст ва танҳо ҷойҳои холӣ вуҷуд доранд ки мо дар он ҷо метавонем ба дасти худамон маълумоти худамонро нависем, номи он чизи харидаамонро нависем ва ба суроғое ки дар ин ҷо навишта шудааст, мо ана ҳамин чизи харидаамонро бармегардонем, ба мо бошанд пуламонро бармегардонанд ва ин ҳамаш бо гарантия аст. ин яке аз нишонаҳои он аст ки мо онро аз Русия харидорӣ намудем, яъне ки онҳо ба худ боварӣ доранд ва боварӣ доранд ки ба мо чизҳои бениҳоят хубро мефурӯшанд. мо ҳама инро ҳамчун ҳар вақта дар як тараф мегузорем ва мегузарем ба қисми асосӣ Power Bank. ман ба шумо пас аз кушодан мефаҳмонам характеристикаи онро ва ба шумо фикри худро низ баён мекунам. ҳама ҷои ин қутича бо плёнка маҳкам карда шудааст ва мо ҳоло кӯшиш мекунем ки ин плёнкаро низ кушоем ва бубинем ки Power Bank-и мо намудаш чӣ гуна аст. Бинандагони азиз, ғайр аз плёнка боз як наклейкаи дигар. то кадом дараҷа ҳама инро мустаҳкам печондаанд, гӯё ки дар дохилаш ягон тилло бошад ё ин ки маблағи калон. аз як ҷиҳат хуб аст, яъне худаш онро ҳурмат мекунанд ва барои дар дили одамон боварӣ пайдо кардан ҳамеша кӯшиш мекунанд ки чизҳояшонро пурра ва мустаҳкамтар печонанд, то ин ки вақте ки масалан мехарӣ мебинӣ ки ҳама ҷояш печондааст ва то ту ин чизро ягон кас кушодагӣ набуд, дар дилат як боварӣ пайдо мешавад нисбати ҳамон мағоза ва нисбати ҳамон сомона. аз ҳамин сабаб бинандагони азиз, мо мекушоем ва дар дохили ин Power Bank-и мо ранги сафед, мо ҳоло инро дар як тараф мегузорем. ғайр аз ин коғазча
яъне маълумот ба забони русӣ нависта шудааст. Мо метавонем онро хонда ва бубинем ки чӣ гуна кор мекунад. ва ғайр аз ин, бинандагони азиз, кабел барои заряд додани ана ҳамин повербанк, яъне мо онро аввал қувва медиҳем тавассути свет ва пасон мо онро бо худ гардонда телефони мобилии худро дар ягон ҳолате ки масалан қуввааш агар фар омада бошад ё ки қувваи телефон тамом шуда бошад, мо тавассути ин повербанк телефони мобилии худро қувва медиҳем. Бинандагони азиз, мо ҳама инро ҷамъ карда дар як тараф мегузорем ва мегузарем ба қисми асосӣ. Мо мебинем ки ба мо чӣ равон кардан. Бинандагони азиз, мо онро мекушоем, намуди зоҳирияш ба таври ғайриоддӣ, яъне намегӯӣ ки ин повербанк аст. Дар ин ҷо тугмача барои даргирондани повербанк ва мо ҳоло мебинем ки ягон қувват дорад ё ин ки на. Бинандагони азиз, дар ин ҷо экран дорад ки дар экран нишон додааст ки 76% дигар қуввааш мондааст. Қуввае ки дар дохили ин повербанк ҳаст 10400 миллиампер в час, яъне 10400 мах. 10400, бинандагони азиз, ин бениҳоят калон аст. Рости гап, агар мо мисоли оддӣ биёрем, iPhone 5 қувваи аккумулятораш бошад 1900 миллиампер дар як соат. Телефони дастие ки ҳоло ман дорам, ӯ қувваи аккумулятори батареяш бошад 3000 миллиампер дар як соат аст ва 3000 миллиампер дар ин ҷо бошад 10400. Яъне мо телефони манро тавассути ана ҳамин повербанк 3 маротиба метавонем заряд диҳем, 3 маротиба пурра заряд диҳем тавассути ин повербанк. Ва ғайр аз ин 500 миллиампер дар як соати дигар боз мемонад ки мо тавассути он метавонем телефони ягон дӯстамонро боз қувва бидиҳем. бештар бинандагони азиз повербанкро дар ягон сафарҳои дур истифода мебаранд. Вақте ки шумо бинандагони азиз ба ягон раҳи дур сафар кардани бошед, дар фикр дошта бошед ки масалан телефони шумо қуввааш дар роҳ тамом мешавад ва шумо бе телефон мемонед, бе карта мемонед ва бе он чизе ки ба шумо кӯмак расонда метавонад, яъне шумо на такси заказ карда метавонед ва на ягон кори дигарро карда метавонед. Аз ҳамин сабаб одамон дар ин ҳолат повербанк мехаранд ва бояд хато накунем, яъне повербанк бояд пурқувват бошад ва фирмааш бошад бояд яке аз фирмаҳои машҳуртарин бошад, чунки моро бошад подводид накунад дар ин ҳолат. Ва ин повербанк аз фирмаи Ромос ҳаст. Фирмаи Ромос бениҳоят повербанкҳои хуб мебарорад ва ӯ на танҳо як намуд ва балки якчанд намуд повербанкҳо мебарорад. Яъне ин маънои онро дорад ки ӯ бо ин кори худ ҷиддӣ машғул аст ва аз ҳамин сабаб чизҳои бениҳоят хуб кӯшиш мекунад ки барорад. Агар шумо бубинед ки масалан телефони мобилии ман 3000 миллиампер дар як соат бошаду ва тавассути 3000 миллиампер телефони ман агар як ё ин ки 1.5 рӯз барад, тақрибан мегирем масалан 1 рӯз мебарад, агар мо оро пурра истифода барем ва мо бошем боз қувва медиҳем ва боз 1 рӯз дига мебарад. Яъне тавассути ин повербанк мо телефони мобилии худро ғайр аз оне ки худаш 1 рӯз мебарад, боз 3 рӯз дига тавассути повербанк, яъне мо 4 рӯз телефони мобилии худро метавонем пурра истифода барем. Яъне шумо метавонед 4 рӯз ба ягон ҷо ба сафар бароед ва натарсед аз он ки масалан телефони мобилии шумо қувваи ҷараёнаш мешинад, чунки дар дасти шумо повербанк қарор дорад. Бинандагони азиз, аз ҳамин сабаб ин чиз барои онҳое ки ба ягон сафарҳои дур мераванд бениҳоят муҳим аст. Агар онро бо худ гирифта гаштанӣ бошед, бениҳоят вазбин аст. Яъне ҳаст боз аз ин ҳам сабуктар повербанкҳо, аммо қувваи ҷараёнашон низ боз камтар аст. Ин бошад вазбинтар аст, инро ба ягон раҳи дур бештар истифода бурдан мумкин. Дар қисми пешаш чӣ хеле ки мо дидем экранча қарор дорад ки дар дохили он нишон медиҳад повербанк чӣ қадар қувва мондааст. Дар қисми росташ бошад бинандагони азиз тугмача барои даргирондан ва хомӯш кардани ана ҳамин повербанк қарор дорад ва барои заряд додани повербанк. Дар қисми болояш бошад бинандагони азиз 2 то слот барои қувва додани телефони мобилӣ. Яъне дар ин ҷо ҳатто нишона кардааст ки яъне слоти поёнияш бошад ба мо 1 ампер медиҳад ва слоти болонияш бошад 2 ампер ба мо медиҳад. Ин чӣ фарқ дорад бинандагони азиз? Чӣ хеле ки дар яке аз барномаҳои пештара ман ба шумо гуфтагӣ будам, телефонҳое ки функсияи бистрая зарядка доранд, яъне зуд заряд гирифтанро метавонанд, онҳо яъне барои онҳо 1 ампер ин бениҳоят кам аст, аз ҳамин сабаб онҳо тавассути 2 ампер заряд мегиранд. Ва дар охир дар бораи нархи ин повербанк ман ба шумоён мегӯям. Бинандагони азиз, ин повербанкро ман аз AliExpress, аз мағозае ки дар Русия қарор дорад, бо нархи 700 рубл бинандагони азиз харидорӣ намудам. Бо 700 рубл мо агар аз мағозаҳои связно ё ин ки аз ягон мағозаҳои қадди кӯча мо агар повербанк бихарем, мо тақрибан дар 600 рубл 3 ё ин ки 4000 мах повербанк мехарем. Аммо дар ин ҷо бошад бо нархи 700 рубл бинандагони азиз ман повербанки бо объёми 10400 мах харидорӣ намудам, яъне 10000 тақрибан 3 маротиба зиёдтар ва нархаш бошад 3 маротиба арзонтар аз он чизе ки мо масалан дар Русия агар мо дар мағозаҳои қадди кӯча харидорӣ намудем. Ин маънои онро дорад ки дар AliExpress бинандагони азиз
яъне чизҳои арзонтар мефурӯшанд ва нишонаи чизи арзон фурӯхтан дар он аст ки яъне онҳо ягон мағоза надоранд, онҳо ягон склади калон надоранд, онҳо ягон налоги вазбин намеспоранд, онҳо фурӯшанда надоранд, онҳо ягон чиз надоранд. Аз ҳамин сабаб нархҳои чизашон бошад арзон аст, бениҳоят арзон аст нисбати он мағозаҳое ки дар қади кӯча қарор доранд. Бинандагони азиз, аз ҳамин сабаб агар шумо повербанк ба худ хариданӣ бошед, пас беҳтараш аз AliExpress, аз мағозаҳое ки дар Русия қарор доранд харидорӣ намоед. Дар он ҷо арзонтар аст ва дар он ҷо бошад мо чизи качественӣ мегирем. Бинандагони азиз, чӣ хеле ки шумо худатон шоҳид гаштед, ба мо сертификат доданд бо печату имзо ва ғайр аз сертификат боз бланк доданд ки дар он ҷо мо метавонем барои вақте ки ба мо писанд наомад возврат кунем, яъне баргардонем чизи харидаамонро ва ба мо бошад маблағи моро бармегардонанд. Ва агар шумо ба худ повербанк хариданӣ бошед, ман ссилкаи ин повербанкро дар описанияи ҳамин видео мемонам. Шумо метавонед ворид шуда харидорӣ намоед ва ғайр аз ин беҳтараш тавассути кешбек харидорӣ намоед ва якчанд фоиз маблағи худатонро ба худ баргардонед. Бинандагони азиз, ва агар шумо надонед ки кешбек чист, пас мо як навори алоҳида барои шумо гирифтагӣ будем. Бинандагони азиз, ман ссилкаи ин наворро низ дар комментариҳо мемонам. Ворид шавед, тамошо кунед ва барои худ бошад як намуд ҷаҳони навро бикушед ва маблағҳои худро бошад сарфакорона истифода баред. Бо шумо будам ман, бинандагони азиз, техноблогер Матин Муҳиддинов. Хайр.